31 январи соли равон шаҳри Исфара ҳамчун маркази маъмурӣ 95 сола мешавад. Исфара 31 январи соли 1927 ҳамчун ноҳияи алоҳида дар ҳудуди ҷумҳурии автономии советии социалистии Тоҷикистон ташкил шудааст. Исфара барҳақ гӯшаи афсонавии Тоҷикистон маҳсуб мешавад. ҳар касе ки бори аз табиати зебо, пазироии гарми сокинонаш баҳраманд мешавад, бо рӯҳу табъи болида боз орзуи дидани ин сарзамин мекунад. фарзандонаш бошанд ҳамеша азму талош меварзанд ки диёрашон боз ҳам ободтару зеботар гардад. тӯли ҳазорсолаҳост ки аз табиати афсунгари ин водии ҳамешабаҳор мардум ба ваҷ меомаданду ҳар мусофир орзуи дидани онро мекард. шаҳри Исфара дар қисмати ҷанубии водии Фарғона, нигини Осиёи марказӣ, дар нишебиҳои шимоли қаторкӯҳҳои Туркистон, дар марзи се давлат Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон ҷой дорад. Исфара асосан дар ду водӣ, водии Лаккон, қисми ҳамвории ноҳия ва водии Ворух, қисми баландкӯҳи ноҳия ки аз он ҷо дарёи шуху зебои Исфара ибтидо мегирад, доман паҳн кардааст. шаҳри Исфара дар нуқтаи ба ҳамоии ин ду водӣ аз сатҳи баҳр дар баландии 863 метр дар ду соҳили наҳри ҳамномаш қомат рост карда, яке аз шаҳрҳои қадимтарини Осиёи миёна ба ҳисоб меравад ки таърихи бою рангин дорад. номи ин сарзамин аввалин бор дар асри 10 дар китоби таърихи Табарӣ қайд шудааст. академик Бобоҷон Ғафуров дар асари безаволашон Тоҷикон аз ёдгории таърихи кӯҳани ин мулк чунин шаҳодат медиҳанд. ёдгории палеолити боло маҳаллест ки бо номи Хоҷағор машҳур буда дар водии хурди силсилакӯҳи Туркистон дар наздикии деҳаи Чоркӯҳ воқеъ аст. эҳтимол меравад ки одамон дар ин ҷо 15-12 ҳазор сол пеш аз ин зиндагӣ кардаанд. катибаҳои суфакӯи садсолаҳо пеш аз ҷониби шахси номаълуми рӯи санг дар даромадгоҳи тангии Ворух ҳаккокӣ шуда, агарчи маротибаҳои зиёд мавриди таҳқиқу омӯзиши муаррихон қарор гирифта бошад ҳам, аммо то ҳанӯз як қисмати он хонда нашудааст. ин санад низ аз гузашти қадимаи ин сарзамин шаҳодат медиҳад. маъхазҳо дар ҳудуди ноҳия аз мавҷуд будани ду шаҳрак, Тамохуш ва Бамкахуш гувоҳӣ медиҳанд. дар Исфара баробари зироатчигӣ, боғдорию чорводорӣ, истифодаи канданиҳои фоиданок, бинокорию ҳунармандӣ хеле ривоҷ ёфтааст. роҳи абрешим ки аз қисми ҷанубии водӣ мегузашт, Исфараро бо мамолики дигар мепайваст. сарватҳои табиӣ, меваҳои шаҳадрез ва маҳсули дасти мардони ҳунари онро дастрасӣ оламиён мекард. маъхазҳои таърихӣ шаҳодат медиҳанд ки дар мамлакати Мовароунаҳр байни кӯҳҳо шаҳре аст бо номи Исфара ва он ҷо мавзее ҳаст бо номи Гуд ки хиратмандон хазинае гузоштаанд. ин ҷо сухан аз хусуси он коне меравад ки садсолаҳо қабл дар он ҷо оҳан, нуқра ва қурғошим истеҳсол мекарданд. ҳанӯз ҳам мардуми маҳал он ҷоро кони Гуд ном мебаранд. захираи канданиҳои фоиданок, иқлими мусоид, мардуми меҳнатдӯсту заҳматқарин сабаб гардид ки Исфара дар солҳои 80-уми қарни гузашта ба диёри дорои нерӯи бузурги иқтисодӣ табдил ёфт. бештар аз 100 сол пеш дар конҳои Шӯроб ва Селроҳа истеҳсоли саноатии ангишту нафт роҳандозӣ гардид. мутахассисон ва кормандони соҳаи мазкур афзуданд. дар баробари болорафти истихроҷи ангишт ва нафту газ, сохтмон ва истифодаи заводҳои бузургтарин аз қабили гидрометаллургӣ, кимиё, асбобҳои рӯшноидӣ, комбинати консервабарорӣ ва комбинати масолиҳи бинокорӣ дар пешрафти на танҳо шаҳру ноҳия, балки дар рушди саноати Тоҷикистон ҳиссаи намоён дошт. агарчи пас аз пошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ бо сабаби канда шудани риштаҳои иқтисодӣ ва омилҳои дигар фаъолияти бахши соҳаи саноат суст ба назар мерасад, аммо имрӯз низ дараҷаи некуаҳволии мардум ва ободонии шаҳру ноҳия чун пештара аз пешрафти ин соҳа вобастагии зич дорад. пайдоиши шаҳракҳои Шӯроб, Нурафшон, Нефтобод ва Навобод маҳз ба фаъолияти самараноки ин коргоҳҳо робитаи бевосита дорад. ташаккули фаъолияти корхонаҳои саноатии Исфара барои тарбия ва ба камолрасонии мутахассисони варзида ва дастрасии онҳо ба таҷрибаи кофӣ имкони мусоидӣ фароҳам оварданд.
ҷалби сармояҳои хориҷӣ ву дохилӣ барои ташкили як қатор корхонаҳои истеҳсолӣ аз ҷумла корхонаҳои бандубасти меваи хушк омили хуб гардид. аз навсозии коргоҳҳои бузург ва таъмини онҳо бо техникаю технологияи муосир дар пешанд. ин нукта имкон медиҳад ки маҳсулоти аҳли саноати Исфара боз ҳам хушсифату арзон тавлид ёфта дар бозорҳо минбаъд боз ҳам рақобатпазир мегарданд. маҳз ҳамин ҷиҳатҳо дар дурнамои рушди иқтисодии ноҳия ба назар гирифта шудаанд. аз қадимулайём Исфара чун макони меваҳои шаҳадрез шӯҳрат дошт. аз ин ҷиҳат боғдорӣ соҳаи пешбари кишоварзии ноҳия буда мардуми Исфара ба боғу боғпарварӣ меҳру муҳаббати беандоза доранд. ҳикмати аз некбоғ чун амали беҳтарин, оини хайру нек аз аср ба аср, аз насл ба насл мегузарад. мақоли гузаштагон шинонидан мо хӯрдем ва мо мешинонем то ояндагон бихӯранд ҷавҳари амали боғдорони Исфара аст. бо имконияти аввалин онҳо синаи кӯҳро шикофта талу теппаҳоро ҳамвор карда боғ бунёд мекунанд то коми мардумро бо меваҳои шакарин ширин намоянд, ба насли оянда боғҳои обод мерос гузоранд. ҳамин анъанаи нек буд ки дар даврони истиқлоли давлатӣ даштҳои синабирёни меҳнатобод, ғӯзлону ганҷак, бургалику бобомехчагар ва моҳпарӣ ба боғоти меваҳои шаҳадбор табдил ёфтаанд. ҳамчунин иқлими Исфара ба парвариши дигар намудҳои меваҷот себу нок, шафтолу, биҳӣ, гиелос, олучаву олу, ангур, чормағз, бодом ва санҷид хеле мувофиқ буда онҳо низ ҳосили фаровон ва хушлаззат медиҳанд. солҳои охир кишоварзони мумтози ноҳия дар парвариши ғалла хусусан гандуму шолӣ низ маъруф гардидаанд. қайд кардан кифоя аст ки ҳосилнокии гандум дар баъзи хоҷагиҳои ноҳия нишондиҳандаи баландтарин дар мамлакат маҳсуб мешавад. ба рушди соҳаи картошкапарварӣ низ аҳамияти хоса зоҳир мегардад. шӯҳрати чорводорони Исфара аз ҳудуди вилоят кайҳо берун рафтаасту онҳо бо истеҳсоли маҳсулоти чорво хоса гӯшту шир ном баровардаанд. нақлиёт, алоқа ва сохтмон аз соҳаҳои муҳими хоҷагии халқи шаҳр буда дар пешрафти иқтисодиёти Исфара нақши амиқ доранд. меҳнати фидокоронаи бинокорон аст ки шаҳру шаҳракҳо ва деҳоти ноҳия хеле ободу зебо буда сол то сол симои худро тағйир медиҳанд ва кӯчаю маҳаллаҳои нав арзи ҳастӣ мекунанд. мақсади ҳама ҷаҳду талошҳо беҳдошти рӯзгор ва ҳаллу фасли масоили иҷтимоиест ки бо тақозои айём пеш омадаанд. амалҳои тоза дар соҳаҳои ислоҳоти маорифу тандурустӣ ва фарҳангу варзиш идома меёбанд. бо истифода аз сарчашмаҳои мухталифи маблағгузорӣ дар давоми солҳои охир мактабу синфхонаҳои иловагии зиёде бунёд шуданд. ҳоло дар Исфара баробари 85 муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонӣ ки наздики 50 000 нафар толибилмон таҳсил мекунанд, филиали донишгоҳи технологии Тоҷикистон, коллеҷи тиббӣ ва 3 омӯзишгоҳи касби техникӣ фаъолият доранд. хурсандиовар аст ки толибилмони мактабҳои Исфара ҳамасола дар озмунҳои фаннии вилоятиву ҷумҳуриявӣ ва сатҳи байналхалқӣ пайваста дастболо мешаванду ба донишгоҳҳои олии ҷумҳуриву хориҷи кишвар сарбаландона қабул мегарданд. Исфара сарзамини афсонаҳост. гӯё дар офаридани ин водии сарсабз, ин водии муҳаббат, табиат тамоми қудрату меҳрубонии хешро дариғ надоштааст. ҳунармандони мумтози имрӯзаи Исфара анъанаҳои неки аҷдодиро идома медиҳанд. даҳҳо иморати бо усули меъмории хоса бино ёфта дар Исфара, манотиқи дигари ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар маҳсули dastoни меъморон, дуриедгарон, наҷҷорон, наққошону кандакорон, рассомону гаҷкорони Исфара аст ки ҳар бинандаро мафтун месозаду ба ҳайрат мегузорад. солҳои тӯлонӣ мероси пурмоя ва гаронқадри ниёгони бозаковат ва ҳунарманд санъати шашмақом дар Исфара эътибори хоса дорад. ҳавзаи ҳунарии Исфара ба шарофати ҳунари волои ромишгари мумтоз, вориси сазовори устодони шӯҳратёр Зебопарию Умарҳофиз, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Шодравон Мирзо Қурбон Солиев ба пайдо шудани сабки тозае ноил гардид ки бо номи сабки Исфара маъруф аст. ҳунари мардуми зебопарасти Исфара аз чашмаи пурбаракати истеъдоди халқ об мехӯрад ки имрӯз рӯ ба инкишоф дошта, чун руди пуроб ба баҳри пуртуғёни ҳунари миллати тоҷик рехта ба он ҳусну таровати махсус мебахшад. шаҳру деҳоти Исфара дар оғӯши гарми Тоҷикистони азизу соҳиби истиқлол дар партави сулҳу салоҳ ва ваҳдату ягонагии халқи кишвар рӯ ба фардои дурахшон, рӯ ба орзуҳои нек дорад.